салом тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали АРЗАНДА. Хеле ки мебинед мо уборкаро давом дода истодаем. Аз сабабе ки беҳад вақти бисёр мегирад ҳам уборкаи хона ва ошхона, барои ҳамин хотир ман хостам ки ошхонаро як видеои алоҳида кунему уборка кунем. Хеле ки мебинед тамошобинони гиромӣ, дар ошхона кор хела бисёр ҳаст. Дар аввал ман ҳамаи посудаҳоро шушта тоза мекунам, ошхонаро пурра ҷамъ мекунам ва баъд ҳама шкафое ки ҳаст ҳамаша холӣ мекунам. ҳатман полкаҳоша тоза кардан дар кор. Хеле ки мебинед дар ошхонаи мо шкаф хела бисёр ҳаст. Ҳамаи ин шкафҳоя бояд ки тоза кардан дар кор, порядок кардан дар кор ва полкаҳоша шуштан дар кор ва ҳам дарои шкафҳоя шуштан дар кор ҳаст. ва тамошобинони гиромӣ, ба ман беҳад маъқул аст вақте ки ҳама чизи чораи ошхона гӯем дар контейнерҳо ҳаст. Ба ман маъқул аст ҳар хел контейнерҳои зебо ва дар ин ҷо ман ин банкачаҳоя гӯем аз мағозаи Икеа харидорӣ кардам ва хеле шуд ки дар ҳамин ошхона истода буданд. Ман хостам ки якам хел видео уборка кунам ва баъд ҳамаашро низ ба шумо низ нишон диҳам ва ҳамон чизои ошхонае гӯем дар ҳамин қутиҳо хушрӯ ҷобаҷо кунонам. бисёр аз контейнерҳое ки дар ошхонаи ман ҳастанд ман аз мағозаи Икеа харидорӣ кардагӣ ҳастам ва дар ин ҷо дар ин контейнерҳо наклейка часпондагӣ ҳаст ва якташа ман ҳам хел дастам кати кандам. Ростика беҳад безеб шуд, клеш дар ҳамон контейнер часпидак. Барои ҳамин хотир ман ин контейнерҳоша бо фен наклейкаҳоша кандестам гӯем. Агар ки аҳамият дода бошед тамошобинони гиромӣ, ҳамаи контейнерҳое ки ман гирифтагӣ ҳастам 1 литра мебошанд. аз сабабе ки полкаҳои мо майдача ҳастанд, барои ҳамин хотир танҳо 1 литра гирифтам тамом. Вай калонош гӯем нағнҷидан, лекин ман мехостам вай калоноша гирам, то ки ҳамаи ҳамон чизое ки мехарам пурра дар ҳамон контейнерҳо
ҷо шавад. Ва он чизое ки ман мехарам 1 кило ҳастанд ва дар ҳамин контейнер меандозам, як хелаш ростига ҷо намегирад ҳамаш. хай мо мардуми тоҷик ҳамин хел ҳастем, гӯем 800 грамм 900 грамм ё ки 1 кило чиз намехарем. якбора 2 кило 3 кило 4 кило то ҳатто 5 килои харидорӣ мекунему, хонада оварда захира гуфта мемонем. лекин тамошобинони гиромӣ, ба ман беҳад ана ҳамин контейнерҳо маъқул шуданд, беҳад хуб ҳастанд, качествашон низ беҳад нағз ҳастай ва 1 литр ровна 1 литр ҳастай гӯем ва дар ин контейнерҳо беҳад хуб шакар, намак, чойи қоқ, ҳам хел чизоя гирифтан беҳад хуб ҳастай. Ба ман беҳад ана ҳамин контейнерҳо маъқул шуданд ва нархаш низ беҳад арзон ҳастай нисбат ба вай контейнерҳое ки пеш нишон додам. ана ин контейнерҳое ки шишагин ҳастанд гӯем беҳад ба ман маъқул ҳастанд, лекин майдача ҳастанд ва нархаш низ беҳад қимат буд вақте ки ман гирифтам. Ино кришкаш беҳад душвор ҳаст гирифтанаш ва худи ҳамин шишагинош вазбин ҳастанд. Барои ҳамин 2 дона ҳастай тамом ва рости гап ман дигар ин контейнерҳо наёфтам дар ҳамин бозорҳои Тоҷикистон гӯем. ва акнун мегузарем ба тоза кардани ана ҳамин плитаи мо ҳам светӣ ҳаст гӯем ва ҳам газкати ҳастай. Рости гап чӣ хел гӯям беҳад неудобна ҳастай тоза кардани ҳамин плита. Ба фикри ман агар ки пура ҳамаш светӣ мебуд, пура ҳамаш ҳам хел рост мебуд, ман ҳар рӯз гӯем ҳам хел тоза карда мебуромадам. аз сабабе ки бо газ ҳаст, бо ҳам хел оҳан дорад, ҳам хел оҳанако дорад гӯем, барои ҳамин хотир ман ҳар дафъа ҳама ина мегирам, ай сар пурра хушру тоза мекунамша, бо ҳамаша ҷобаҷо мекунам ва ягон вақте ки ягон чиз резад, ягон камтар равғанин шавад, камтар вай шавад, ҷое ки плитаи светӣ ҳаст тоза мекунаму ҷои газ бошад мегӯям ки хай ин дафъа вақте ки ҳамаша тоза карданда баъд тоза мекунам да гуфта ҳам хел мемонамша. акнун мегузарем ба ана ҳамин ящикҳо. Дар ин ящикҳо ман қошиқу вилкаву корчаву ҳам хел чизоя мемонам. Рости гап ман беҳад бисёр кофтам контейнер барои ҳамин ящикҳо, размераш гӯем ҷо гирад, лекин афсус ки наёфтам. Ман мехоҳам ки ягон контейнерҳо бошад ки дар ҳамин ящик ҷо гиранд ва ҳамон чизое ки ҳастанд дар контейнерҳо хушроҳак ҷобаҷо карда монам, то ки як ящикда ҳамаш хел омехта нашавад. Афсус ки ман наёфтам хел контейнерҳо, ҳозираш то гӯем ҳам хел мондагӣ ҳастам. Ва боз як чизи дигараш безеб аст ки вақте ки мешавад вақтое ки қошиқу вилкаҳоя хушк накарда мемонам ва ҳамон ящикҳо тагаш тар мешавад. Инаш низ беҳад безеб ҳастай. ва дар охир тамошобинони гиромӣ ан ҳамин фасадои ошхоная тоза мекунем. Беҳад осон ҳастай. Бисёриҳо мегуфтанд ки шумо глянцевӣ карден, беҳад душвор мешавад ба шумо ҳамин тоза карданаш, лекин не, беҳад осон ҳаст. Умуман маълум нест ки ҳамин глянци мо, ҳамин фасадо чиркин ҳастанд. То аз наздик рафта набинен, ягон қатра чиркаша намебинен. ва чӣ хеле ки гуфтам тоза карданаш
نیز آسان هست. من با همین تریزشویک تازه میکنم تمام. انم خیلی تماشابینان گرامی، امروز همراه آشخانه تازه کردیم. همین کتی نصیب انشالله بهار уборка میکنیم. فکرهای شما رو تماشابینان گرامی انتظار هستم. سوال ها باشد حتما در کامنتاریا نویسید. من حرکت میکنم به همه سوال های شما جواب گردانم. уборка رو انمی خیلی به آخر رساندیم. ویدیو نیز به آخر میرسد. خیر تا دیدار آینده در پناه خدا باشید. همیشه خودتان را احتیاط کنید.